ассалому алайкум дӯстону ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд мошинои нав рӯй кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранмода роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст Opel Astra F дар кузови седан, сечкаҳои объёмӣ, сечкаҳои простой, Toyota Axio, Toyota Camry 2, Opel Astra G, Opel Carava бо нархи арзон, ВАЗ 2107, Opel Vectra ва ҳастай Daewoo Matiz ва дигаран мошина ҳастанд, ки бо нархҳои арзон мо ай соҳибошон қабул кардем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари назди аз кадом маркаи мошин ба шумо мошин лозим аст. мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо аз фурӯшонда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад 108 сомони аст. дӯстони азиз, мо бошад навори имзо расад мекунем то охираш тамошо кунем. маромад рафтем ба қисми мошинои фурӯшӣ. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки комфортна ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биян ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем компания якай бекзора ки пересечения граница аз территорияи Москва, Московская област, территорияи Садовод, МКАД худашон қабул мекунанд ва ба сарҳади Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинаи комфортна, люкса дурнуш, кондиционер, Wi-Fi ҳамихетшо қоидавӣ дорад. акай бекзор таҷрибаи 10 солаи корӣ аниқ доранд. хоб чанд навъи мошин доранд ки мошинашон ахтон интихоб мекунанд ва ҳар рӯз рейс доранд. ин хеле мошинае ки дурнушон люксае, ҳар рӯз рейс доранд. шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо ягон скидка мекунанд. дута рақам аст, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар дашта имо WhatsApp доранд. кадоми ки мақсад ки пересечения граница Қазоқистон ки лозим бошад, ина ба шумо мошинаи комфортна ва боварӣ. маромад ягон саволи иловагӣ бошад, дар ҳамин рақамҳо шумо муроҷиат кунед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. маромад. якум мошини фурӯшии имрӯза аст бадронки ВАЗ 2107 мошинаи советский молодежный срочно. соли 6 2004 сол аст ки суифуреш бензини холӣ, мотори 6 литри простой, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега 1 моҳи дига мондагӣ. 4 та балон мегад 70%. инам хеле свету салон тозак. мошин хеле ки дасти як одамда гаштеса. мошин тозак. нархи мошина мега 23000 мегем бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. кадоми шумо хеле ВАЗ 2107 ки лозим бошад, маромад рақамошон аст, рақамои Россия промой кор мекунанд ва дар рақамошон WhatsApp доранд. ай 23000 мега бо муомила ва савдои хуба мешавад. мошин дар ноҳияи Ёвон, ҳуҷҷат 1 моҳи дига ва 4 та балон 70%. салон тозак. мошин соза мега. маромад дига маълумоташа гирем. бо ай 23000 мега бо муомилаи хуба мешавад. метавонед худи ҳозир занг занед ё ки дар WhatsAppшон нависед. баъд дӯстон, шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшӣ, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника, аппарат, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар рақамҳои 20 боло буда роӣ кунед. WhatsApp ҳастаем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мемонем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra аст бадронки соли 6 1995 аст ки суифуреш газ бензин, мотори 816, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега тозак. мошин бадрон 4 та электропакет мега дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та балон мега пачка, хадавои кадаги, дискаҳои заводской. мошин мега фақат мегири ҳай мекунед. дӯстони азиз, мошинча чоткаи вариантҳои алишам дорад. номерашам номерои фасонае. инам хеле светои кабуча. нархи мошина мега 35 та мегем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб Даҳанада. нархи мошин 35 та бо муомила дорад. якумаш рақамҳои дастӣ Мегафон ахираш 9191, дуюмаш рақамҳои Вавилон ахираш 7929 ҳардаш кор мекунад. электропакет 1 сола ҳуҷҷат, 4 балон нав ҳуҷҷат, кондиционер обшим, хадавои ҳамаш 100%. мошинча мега алиши мешавад ба ягон Opel Astra Asha ё ки ягон вариантҳои хуб боша мегӯяд, яъне болои сумметем алиш мекунем. ягон мошине ки созтар боша, болои сумметем алишам мекунем. ва сумаки нархи мошини 35 та бо муомилаи хуби худ дорад. мошин мегӯяд мошини арзанда, мега мошини тоза аст. дӯстони азиз, чоткае. маромад мошинча дар шаҳри Кӯлоб. дигар маълумотои пурра ва аниқша аз рақамҳои пурра маромад занг зада гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Axio аст бадронки срочная соли 6 2007 сол аст ки суифуреш бензини холӣ, объём мотори 1.5 литри простой, экономный, коробкаш автоматаи. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 та электропакет, кондиционер, задни камера, монитор,
ҳолати балонош 70% сон аст. Мошин ҳолати хуби техникӣ дорад. Маълумотои бештар тариқи телефон. Нархи мошина 65 та мега бисёр не камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. рақамошон аст рақамҳои Билайн WhatsApp-ам пайваст дорам. Марҳамат дигар маълумотои пурра ва аниқша аз ҳамин рақамҳо гирем ва шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан боша марҳамат сурат маълумотша дар рақамҳои болобуда 2020 да WhatsApp пайваст дорад. марҳамат рой кунем, мо реклама мекунем. Лайкора фаромош кунед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум мошини навбатӣ вариантҳои алишӣ. Opel Astra F бадрон ки дар кузифи Sedan соли 1997 ки суишфреш газ бензин нав газзадагӣ мотори 1.6 литри пластои модул коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин сайзтарини вагон қарор дорад. Мошин 4 та баллон пачка, 2 та дарои пеш электропакет, аккумулятори пачка, хадавои кардагӣ. Мошин полни худ шумка то торпеда, чашкаош варид пусидагӣ ягон навуд надорад. Полни мошин чашка пломба, дискаҳои рамашкаи пачка, мотор модул, ABS дора кор мекунад, кондитсионер 100% кор мекунад, айни ҳолам кор мекунад. Мошин полни худ сиди салон, центразамок полни худ пулкати чихолаи нави 8 сомона пачка, танировка то моҳи ноябри, мақсад ки 21 ноябр срок дорад ва ҳуҷҷатҳои мошин нав ҳозӣ кардаги аст, 1 соли ровна дига срок дорад. Магнитофон оригинал пионер, телевизор, задни камера, фарои кисенин. Мошин нав газ задага, газ кади 115, бензин кади 130 мегада. Мошин такси гаштагӣ нест. Мошин фақат барои кор рафта омада. Мошини семеняе. Мошини вариантҳои алишӣ ҳастанд фақат ба Toyota Camry D ёки ба Corolla Secat. Агар SK боша бо хубтар, агар болоиш сум метиҳам. Агар сумаки гирем нархи мошин дӯстон азиз, нархи мошин 56500 аст, бо камтар муомила мешуд. нархи мошин 56500 сомон. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухта пеши бозор да. вариантҳои алишӣ фақат ба Camry D ва Corolla Secat асератори шаҳри Бухта боша, бо хубтараки дур набоша ки мошиноша дигариша бинанд. рақамош якумаш Вавилон дастии 2420, дурмаш рақамҳои Мегафон дастии 2828 ва WhatsApp ҳам доранд. вариантҳои алишӣ бисёрта хуб аст ки ба Camry D ё Corolla Secat марҳамат пешниҳод кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст ки Toyota Camry D. соли 2009 сол аст ки суишфреш бензини холӣ, мотору 3.5 литр, коробка автомат. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор. мошинча мега тупча, кондитсионер, электропакет, ҳамаи намуд комфорта дорад. документош мега нав кардем. нархи мошина мега 105000 мегем, камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рудаки Ленинский районда. 105000 сомонӣ бо камтар савдо мешавад. прамои рақамҳои мегафони соҳибшона кадомто ки мехарем марҳамат занг занед. алишне то қасуми холӣ фақат мега илтимос одамони харидори аниқ занг зананд. бештар маълумотои пурра ва аниқ аз рақами пурда марҳамат дига маълумотша занг зада гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст ки Mercedes-Benz C-Class HK биёмонӣ. соли 1699 аст ки суишфреш газ бензин, объем мотораш 2 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои рамашка, светои сафед, пусидагӣ мега надорад соҳибош. нархи мошина мега 60 мегем, бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳои мегафони соҳибшона 60 камтар муомила дошта. марҳамат кадомто ки мехарен бештар маълумотои пурраша аз рақамҳои 2102 занг зада гирем. дӯстони азиз, шумодам агар чунин мошинҳои фурӯшӣ, мошинҳои боркаш, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон техника, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан боша, марҳамат сурат маълумотша дар рақамҳои болобуда 2020 да WhatsApp дорем. марҳамат сурат маълумотша рой кунем, мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки ба хотири меҳнати мо як лайкеро фаромӯш накунед, гузоред навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Daewoo Matiz сайзтарини зур. соли 2006 сол аст ки суишфреш бензини холӣ, объем мотораш 0.8 литр мегад. амихе навистиам. коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега коробкаш соз аст, мотор мега соза, ҳуҷҷатош мега солона дорад, чихоло хай, мошин светои сафед, 4 диска, мошин ҳолати хуби техникӣ дорад. нархи мошина мега 20000 мегем, бо муомилаи хуб ам мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда.
рақамҳои соҳибшон рақамҳои мегафон аст. Мошин дар шаҳри нархи мошин 20 бо муомилаи хуби-хубам дорад. Марама дигар маълумоти пурра аз рақами поёмда марама. Мегзарем ба 8-ум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-Class баъдрум бояд агар сечкаи простой полобъёмни соли барои 1695 аст ки сӯзишфурӯш дизел объём моториш 1.8 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин 6 моҳи дигаи мошин хай кам-кам сарапина ва кам-кам опши кор дорад. Дар суратам маълум ай. 4 диска балонош простой, хобина хеле светои металлик, мошин камтар хай сарапина кор дорад. нархи мошина мега 30,000 мегӯям бо хай қатчон муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи ҳамун шаҳрдай обши территория Душанбедай. рақамҳои соҳибшон мегафон аст. Кадоме шумо ки налички сумкати мехарем марамат тамос гирифта маълумотои пурра ва айниша аз рақами поёмдагири марама. мегзарем ба 9-ум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G аст баъдрон ки дар кузифи хетчбек светои сафед. соли барои 1999 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин гази 4 дорад мега соҳибуш. моториш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 электропакет дорад мега дарош ҳар чоруш кор мекунад. хоб газ бензин гази 4 мошин мега бекамбуди ҳуҷҷатош мега ҳастане ки ай учет синимат кардага номерош транзит ай. мошин мега бекамбуди мошин айни ҳол қарор дорад дар тарафҳои 9 километр тарафи Душанбе 9 километр да. нархи мошина мега 43,000 мегӯям камтар муомила мекунем. рақамҳошон аст мегафон 4 диска дорад 4 та балонои мақсад ки обши созае. хоб светои сафед нархи мошин 43,000 бо муомила дошта марамат кадомто мехарем аз рақамҳои поёмдагири мошин дар тарафи 9 километр. дӯстони азиз, дӯстон шумо дамагарам хали чунин мошинҳои майда, мошинҳои буркаш, ягон аппаратҳо, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон компания, ягон чизое ки барои реклама кардан боша марамат пешкаш кунем, мо реклама мекунем. рақамҳо барои реклама дар боло 1220 марамат рекламатона рӯй кунем. мегзарем ба 10-ум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузифи караван универсал. соли барои 1992 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин ҷои газ ба фикрам ки бензин газаш вайрона бо хахтон маълумотша мегирен. мотор 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техника. дӯстони азиз, мошин на сайстаи зури на безеб ҳолати соза мегад пол оборот заводи мешавад. нархи мошин 13500 сомонӣ бо муомила ва савдош дар назди капоти мошин. рақамҳошон аст мегафон кадомто ки мехарем бештари маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо марамат занг зада гирен. дӯстони азиз, ин буд наворе ки барои шумо пешкаш кардем, яъне ки ҷамъ кардем. ин буд навори имзои мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.